ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед, ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед, ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед, ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. ҷангвари машҳури UFC Нейт Диаз норозигии худро оиди чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов ва оиди ӯро ба толори шарафии UFC дохил кардан баён кард. ҳабиб киро зад то ин ки соҳиби камарбанд шавад. соҳиби камарбанде ки ӯ дар дасташ дошт. Дастин Порье ва Ҷастин Гейҷи онҳоро ҳар дафъа боз ва боз фавран шикаст медоданд, ба монанде ки ин корро ҳабиб кард. ҳабиб дар ягон ҷо ба кор намеояд. ӯ ҷангвари тарсончак аст. ӯ доимо аз ҷангидан метарсид. акнун ӯ дар толори шарафи UFC дохил шудааст, гуфтааст Диаз. хотиррасон мекунем ки байни дастаи Ҳабиб Нурмагомедов ва дастаи Нейт Диаз бадбинӣ хеле сахт буд ва онҳо ҳатто 2 маротиба даста ба даста шапошап карда буданд. UFC ба онҳо 2 маротиба муҳориба пешниҳод карда буд, аммо ба ин нигоҳ нокарда муҳорибаи онҳо баргузор нагардида буд. аз аввал UFC сабабро нагуфтанд, аммо баъд президенти UFC Дана Вайт гуфт ки Ҳабиб Нурмагомедов муҳорибаро қабул кард, аммо Нейт Диаз ин муҳорибаро қабул накард. бори аввал Нейт гуфтааст ки Ҳабиб ҷангвари машҳур нест. аз дуюм маротиба боша Нейт гуфтааст ки ӯ бо гӯштингирҳо ҷангидан намехоҳад. чемпиони UFC дар вазни нимёна Камаруддин Усман баъди муҳориба бо Леон Эдвардс ба вазни ним вазнин баромадан мехоҳад. ҳозир диққати мо танҳо дар муҳориба зидди Леон Эдвардс аст, аммо баъди Леон Эдвардс ҳадафи мо вазни ним вазнин аст ва фарқ надорад ки дар он ҷо чемпион кӣ мемонад. Ирҷи Прохаска, Ян Блахович ё ин ки ягон каси дигар. ин чизе ҳаст ки мо мехоҳем. ман ба тамоми ҷаҳон исбот кардан мехоҳам ки маро беҳтарин ҷангвари ҷаҳон новобаста аз вазн номидан сабаб дорад. ин ном маънои онро дорад ки ту дар любой вақт ва дар любой вазн беҳтаринӣ. ман ба он ҷо баромадан ва на танҳо қувваозмоӣ кардан мехоҳам, балки ғолиб шудан мехоҳам. ман ин чизро исбот кардан мехоҳам, гуфтааст Усман. хотиррасон мекунем ки Камару Усман муҳорибаи навбатии худро рӯзи 21 август дар турнири UFC 278 зидди довталаб Леон Эдвардс мегзаронад. дӯстон, шояд ки дар шумо савол пайдо шавад ки чаро аз вазни ним миёна Усман ба вазни миёна намебарояву якбора ба вазни ним вазнин мебарояд. сабаби чемпиони вазни миёна Исраил Адесаня аст. Усман ва Адесаня дӯстанд, ҳамватананд, барои ҳамин бо якдигар ҷангидан намехоҳанд. аз ҳамин сабаб Камару Усман аз вазни ним миёна яъне 77 килограмм ба вазни ним вазнин яъне 93 килограмм баромадан мехоҳад ва бо чемпиони ин вазн ҷангидан мехоҳад. ба фикри шумо дӯстон, Усман ин корро карда метонад, яъне дар 2 вазн чемпион шуда метонад ё не? дӯстон, чӣ хеле ки аллакай медонед тӯли чанд муддат мешавад ки байни чемпиони тоҷики Eagle FC Фаридун Одилов ва топови ҷангвари ин ташкилот Гамзат Хирамагомедов муноқиша рафта истодааст ва рӯзҳои наздик Фаридун ба Гамзат ҷавоб дода буд. навораш дар канали мо ҳаст. аз шаби гузашта боша боз Гамзат ба Фаридун Одилов муроҷиат карда чунин гуфт: ассалому алайкум, шаби гузашта суханҳои Фаридунро дидам ва ростии гап ин суханҳои ӯ маро қаноатманд накард. як чизи на он қадар муҳим ва умуман ӯ номи маро хато кард. мебинем ту анӣ ғам хӯрда истодаӣ, аммо ҳамаи корро воқеатан қафас нишон медиҳад. ман тамоми хайпи туро мегирам ва даҳони хетерҳои аз ту бударо маҳкам мекунам, гуфтааст Хирамагомедов. дӯстон, рости гап ҷангвар вақте ки рақиб дорад ва оиди дигар ҷангвар гап мезанад ва фикр мекунад ин хислати хуб нест ва ба хубӣ ба анҷом намерасад. ва Гамзат агар фикри рақиби дар пеш истодаи худро накунад, пас ӯро мағлубият интизор аст. аммо агар ғолиб шавад, пас мо боварӣ дорем ки Фаридун Одилов ӯро дар ҳақиқат ором карда метавонад.
дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман фикр ақидотонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.